бозори трансферӣ боз ба ҷӯш омадааст. Клубҳо барои пайдо кардани ситораҳои навбатии худ саросима мешаванд. Дар ҳоле ки ҳама ба хариди футболбозони номдор диққат медиҳанд, баъзе аз ин гузаришҳо ҳеҷ маблағро талаб намекунад. Бале, мо дар бораи футболбозоне ҳарф мезанем, ки шартномаи онҳо ба поён расидааст ва онҳо ройгон дастрасанд. онҳо чандин бор худро собит карданд, вале акнун ройгон дар бозор ҳастанд. мо моҳи июлро паси сар мекунем ва якчанд номҳои калон шартномаи худро расман ба поён расониданд. Аз Премер-лига то чемпиони Аврупо инҳоянд бозингарони арзишманде, ки феълан ҳамчун агенти озод дастрасанд. дӯстон, тамошои ҳама гуна бозиҳои футболиро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед. Пешгӯии худро анҷом дода, бо истифода аз калимаи сеҳрноки тачфут то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум Абдулло Дуре. ӯ дар Эвертон 5 сол бозӣ кард ва пештар аз он дар Уотфорд. зиёда аз 250 бозии Премер-лигаро пушти сар кардааст. ба туфайли ҷисмонӣ буданаш, кор дар дифоъ ва қобилияти ба дарвозаи рақиб гол заданаш машҳур шуд. ӯ мехост ки дар Эвертон бимонад, вале клуб дигар нақша дошт. акнун Дуре бозингари озод аст. Сандерленд ба ӯ таваҷҷӯҳ дорад. агар онҳо гиранд, яке аз беҳтарин муҳофизатгарони таҷрибадорро бе ягон сарфаи пул ба даст меоранд. дуюм Майкл Алонга. ин ҳамлагари кениягӣ дар лигаҳои берун аз Аврупо дурахши аҷиб дошт. дар Ҷопон ва Қатар қариб ҳар бозӣ як гол мезад. ӯ дар Шветсия, Чин, Ҷопон ва Қатар бозӣ кардааст ва ҳоло шояд ба Аврупо баргардад. бо вуҷуди 30 сола буданаш ҳанӯз пурэнержӣ ва ҷисмонӣ аст. бисёр клубҳои ховари миёна мехоҳанд ӯро гиранд, вале эҳтимоли бозгашт ба Аврупо низ вуҷуд дорад. сеюм Абдел Абкар, 26 сола, маркази дифоъ. ӯ дар Алавес таҷриба андохтааст ва як дифоъгари замонавӣ, ором ва тез аст. соли гузашта вақте дастааш бо Реал бозӣ дошт ва 2-0 мағлуб мешуд, аз Мбаппе либос пурсид ва баъдан дар бозӣ иваз шуд. акнун шартномаи ӯ ба охир расид ва Севилья ва Бетис ӯро зери назорат доранд. чорум Виктор Линделёф. пас аз 300 бозӣ барои Манчестер Юнайтед ҳоло 30 сола шудааст ва клубро тарк кард. осебҳо ба ӯ халал расониданд, аммо ӯ ҳанӯз як ҳимоятгари боақл ва ором аст. Эвертон, Вулверхэмптон, Ювентус ва Интер ба ӯ назорат доранд. шояд ба Бенфика баргардад, аммо саволи асосӣ ин аст, ки оё Линделов метавонад боз ба ҳолати беҳтарини худ баргардад? панҷум Курт Зума, ҳимоятгари 30 сола. собиқ дифоъгари марказии Челси ва Вестхэм, ки ахиран дар Арабистони Саудӣ дар иҷора буд. гарчанде захмҳои зиёд дошт, дар авҷи худ як дифоъгари беҳтарини Премер-лига ба ҳисоб мерафт. бо медалҳои Премер-лига ва Лигаи Аврупо ӯро гирифтан барои ҳар клуб фоидаовар аст. шашум Кайл Уокер Питерс, бозингари собиқи Сити, ки ҳоло агенти озод аст. аз академияи Тоттенхэм ба сафи калонсолон гузашт. бо истодагарӣ, чолокӣ ва интизоми дифоӣ машҳур шуд. ҳоло бошад Челси, Эвертон ва Тоттенхэм ба ӯ назорат доранд. ҳафтум Доминик Калверт-Люин, 28 сола. ӯ аз Эвертон озод шуд. дар мавсими 2020-2021 16 гол зад ва ба тими миллӣ даъват шуд, вале баъд аз он захмҳои пайваста корашро душвор карданд. 3 соли охир ҳамагӣ 4 гол дар мавсим. бо вуҷуди ин ӯ ҳанӯз қобилияти хуби сарзанӣ ва бозии ҳуҷумиро дорад. ҳаштум Оливер Баскали, ҳимоятгари фаронсавӣ, ки бо ПСВ 2 бор қаҳрамони Эредивизия шуд. соли гузашта Брайтон 8 миллион пешниҳод карда буд, вале онро рад карданд. акнун агенти озод аст. ӯ ҳимоятгари техникӣ, ором ва бо пӯи чап мебошад. бисёр клубҳо мехоҳанд, ки аз ин фурсат истифода баранд. нуҳум Ҷонатан Девид, як ҳамлагари комил. дар 232 бозӣ барои Лил 199 гол задааст, вале шартномаи ӯ тамом шуд, зеро музокироти тӯлонӣ натиҷа надод. ҳоло 25 сола буда дар авҷи карьерааш қарор дорад. Ювентус, Манчестер Юнайтед, Ньюкасл ва Наполи ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. ҳаракат, нишонзанӣ ва оромӣ дар ҳолатҳои муҳими бозӣ ӯро беҳтарин интихоб месозанд. ин ҳайратовар аст, ки чунин истеъдодҳо бидуни маблағ дастрасанд. аз голзании Ҷонатан Девид то таҷрибаи Линделов ва чандкорагии Баскали, клубҳо метавонанд як дастаи олиро бунёд кунанд, бе ин ки маблағ сарф кунанд. кадоме аз ин бозингаронро шумо мехостед, ки тими дӯстдоштаатон имзо кунад? ҳатман дар комментария навишта наворҳои ҷадидро мунтазир бошед.